Азиз, боз як бори дигар такрор карда мегузорам, номи ман Фирдавс Ёрматов ва тӯли 10 сол зиёд мешавад, ки ман дар соҳаи барномасозӣ кор мекунам ва инчунин, худо ба шукр, имрӯз ман шахсан муассиси коргоҳи Дудл мебошам. Якчанд проектҳо дорем: Silk Road Brands, мисол, Телебек, якчанд проектҳое дорем, ки стартапҳое дорем, ки корбарӣ карда истодаем, Устокалон, агар шунидагӣ бошедон агар, ва ҳоказа, ҳоказа. Умуман, мо дар соҳаи барномасозӣ корбарӣ мекунем. Бисёртар равиши кори мо, усули кори мо гӯем агар, хизматрасонӣ барои компанияҳои корпоративӣ. Бисёри компанияҳо ба мо муроҷиат мекунанд, ки масалан сомонамои сохтидем, ягон системаҳои сохтидем, автоматизатсия кунонии система. Барои ҳамин мо худамон дар доираи ҳамин кор фаъолият мебарем, яъне ки дар ҳамин IT. Умуман гирем агар, IT хай, ин чӣ хеле ки шумо медонед, шакли умумӣ, яъне ки мафҳуми умумии барномасозӣ мебошад. IT бо худаш якчанд шохаҳо дорад. Яке аз шохаҳош ин, масалан, engineering, web designing, web developer, мисол, ҳам ту developer ҳаст, масалан, яъне бо як бисёр чизҳо ҳаст. Барои ҳамин яке аз имрӯз пешрафттарин, яъне ки популярный гӯем ҳам хато намекунем, ин ихтисос и очень прогрессивный, так как сейчас веб-разработчиков мало, то есть чуноне ки мо медонем, веб-разработчикҳо дунё ба кам. Барои аз ҳамин хотир веб-разработчикҳо ойлики баланд доранд, маоши баланд доранд. Аз ҳамин сабаб бо ҳам корашам осон нест. Барои ҳамин веб-разработчикҳо, яъне ки веб программистҳо кам мебошанд. Аз ҳамин фурсат, фурсата дареғ надошта, вақта дареғ надошта ёд мегирем. Худо хоҳад, ҳам барои худамо, ҳам барои пешрафти худамо, ҳам барои сум кор кардан ин ба мо хеле фоидаи нағз мерасонад. Хуш, дарси худро оғоз мекунем. Рафтем. Мазир так, сохтани сомона муддати як ҳафта мегирем. Масалан, барои як ҳафта Фирдавс, овозатон нешуда истодааст. Сомонаи сохта мо бояд чиро омӯзем, чиҳоро донем ва алло, алло, овоз ҳастми? Фирдавс, овозатон кам кам шах шуда истодааст. Мумкин ки ё бе наушник меё, надонам. Ҳозир ҳастми овозам? Ҳозир ҳастми? Ҳозир нас. Не, вай ман ба занг заданд, барои ҳамон хиёлам, ахе одамо занг мезананд, вай камтар барои ҳамин шояд ки. Дӯстони азиз, бо як бори дигар мефаҳмонам: сохтани сомона дар муддати як ҳафта ва барои сохтани сомона бояд мо чиро донем, чиро омӯзем ва чӣ кор кунем. Хуш, якумин коре ки мо бояд донем, сервери локалӣ ва мо. Ин чиз ба мо кӯмак мекунад база, ҳамон сомонае ки мо месозем, база данныха пайваст кардан ба, яъне ки база данных ин дар формати SQL яки MySQL. Ман менависам MySQL, масалан, мани MySQL, яъне ки WAMP зиёдтар ба мо ҳамчун сервери виртуальный кӯмак мекунад, барои ки сайт ҳамту худаш кор намекунад, сайт бо ёрии ҳамин локальный сервери WAMP кунад. Дуюмин чизе ки мо бояд медонем: имрӯз шароит ҳама шуда истодааст, ки ҳама чиз осон шуда истодааст, ҳама чиз вай шуда истодааст, кӯтоҳ шуда истодааст. Барои ҳамин ба мо барои ҳамин сомонае ки мо месозем, донистани HTML and CSS шарт, зарур. Барои чӣ? Барои фронтенди сайт, барои фронтенд. Ман менависам ҳар якча, бо барои шумо чӣ мекунам, фронтенд explain мекунам. Так, фронтенд ин яъне ки пеши сайт гуфтани гап. Пеши сайташ ҳамин дизайни сайтае ку, чӣ хеле ки мо медонем, ҳамин здание гӯем, ягон мошин гӯем агар, афташ чӣ хел хушрӯ, масалан, фарош, бамперош, масалан, оинаҳош хушрӯ, рангош зард, сурх, умуман ҳар чи вай дорад. Сайтам ҳама хел, айнан ҳама хел чиш ҳаст. Фиалам чатка ки навистана? Чат. Хош, барои ҳамин ани сайта фронтенд мегӯям. Хош, фронтенд бисёртар дизайни сайт ки вобаста аст, функсионали сайт ки камтар вобаста аст, зиёдтар дизайнаш. Баъд инҷо мо чуноне ки сайта мо CMS месозем, CMS маънош content management system. Content management system. Яъне ки content management системи мо ин номаш WordPress мебошад. WordPress ин системаи беҳад популярный, 80% аллакай вебсайтҳои дунё будагӣ, бисёртар корпоративный ва информатсионӣ, ҳамчунин то интернет магазин ҳозир ҳамин WordPress ки шуда истодааст. WordPress ин технологияи американский мебошад. Чуноне ки мо шумо медонем, бисёр чизо масъалаи барномасозӣ ҳозир аз тарафи Амрико барои мо омада истодааст. Агар Амрико 5 сол пеш бирод, мо баъд аз мисол ҳамин 5 сол пеш ҳамин сол бирод, мо баъд аз 5 сол, баъд аз 10 сол мебиёд. Аммо имрӯз интернет мо ба ҳаст, мо ба бисёри инструментҳо ҳаст ва аз ин мо аллакай ақиб мондагӣ не, мо ҳам пешрафта истодем. Он чизе ки амрикоиҳо медонанд, мо ҳам медонем, иншоалло ин чиз ягон камбудӣ надорад. Фақат ки ҳамин системаҳо бисёртар аз Амрико мебаранд ва донистани англисӣ ҳам барои мо шарт мебошад. Инҷо панҷум чиза менависам, ин донистани масалан так донистани забони англисӣ. Савол ба миён меояд ки мисол ягон алгоритмҳои донистан, ягон чиз донистан имрӯз барои мо математика, алгебра ягон чиз шарт меё намегӯянд. Барои ҳамин чуноне ки ман гуфта гузаштам, имрӯз ҳама чиз осон шуда истодааст ва ҳама чиз кӯтоҳ шуда истодааст. Барои мо донистани математика, алгебра ягон умуман баҳои қаин, ягон задачкаи қаин лозим нест. Агар забони англисиро нағз донем, ҳамин шарт аст. То есть ҳамин басанда аст барои мо, чуноне ки худаш забони барномасозӣ зиёдтар худаш ҳамин мафҳумаш аз забони англисӣ гирифта шудааст. Масалан header, масалан сар мегӯем, забони барномасозӣ ҳамун head мебиёд, масалан head, масалан footer, подвал, масалан content, масалан sidebar, left sidebar, right sidebar, classes, styles, ҳамин чизо забони англисӣ. Ҳозир ман шумо бо нишон медиҳам, худо хоҳад, бисёртар забони англисиро аз мо талаб мекунад. Аммо забони англисӣ дар он ҷо short, яъне ки кӯтоҳ кӯтоҳ шуда омадагӣ. Header масалан head мебиёд, масалан footer, foot ё footer мебиёд. Class, class ин зиёдтар ҳамин син классе ки мо мегӯем, ҳамин хел класс, ҳамин забони англисӣ. Ин класс масалан бисёртар мо барои стила пайваст кардан, яъне ки номи стила мо ягон мисол гирем агар ранг гирем агар хеб рафтан мегирад. Барои ҳамин донистани забони англисӣ ба мо шарт ва зарур аст. Анакнун савол ба миён меояд ки мо сервери локалӣ вампро аз куҷо скачат кунем? Ман барои шумо ҳозир нишон медиҳам. Так рафтем. Так, экрани мана дидостона ҳама? Экран маълум, Фирдавс. Давайте камтар скучный мешавад. Скучный ба маъное ки аз рӯи инструксия кор мекунем. Барое ки бе инструксия мо тоҷико одат кардагида зиёди кор бе инструксия кор кардан, бе ягон чи кор кардан, хиёло мо ҳамин хораем пага аллакай ҳама чиз тайёр бошад. Ин хеле не, барои ҳамин камтар заҳмат мекашем, меҳнат мекунем, баъд иншоалло профессиональный разработчик соҳаи ҳамин контент менеҷмент систем ки мешавем. Масалан, савол ба миён меояд ки ҳамин вампа мисол аз куҷо скачат кунем? Медароем ба сайти вамп, барое ки ҳама ба интернет ҳаст. Вамп сервер. Ман ин вамп, ман ин логотипаш, ман инҷо дар борааш камтар шумо ба нақл карда метавам. Вамп это сборка веб-сервера, содержащая Apache MySQL. Чуни коли гуфтам, бисёртар база данных кор ва ин вампро бисёртар дар Европа ва Амрико истифода мебаранд ва дар давлатҳои мо СНГ, дар давлатҳои СНГ бисёртар XAMPP ё ки намедонам, Денвер, ягон чи дига изоф чие ки кӯҳнатар аст, ҳамон чиза истифода мебарам. Барои ҳамин барои мо беҳтар мешавад, ки WAMP ҳамин оригинални, ҳамин чизе ки технологияи ҳозира ва талабот ба ҷавобгӯ, ҳамин чиза истифода барем беҳтар. Хош, ман ин сайти WAMP 3w wampserver.com медароем. Фирдавско, экран маълум не. Так, экрани ман маълум неме? Обиҷон, ман дида истодам. Дигар нафарон иштирокчиён экранро дида истодаед? Экран му сохтани сомона дар акун маълум шуд. Хоб, мана ин WAMP. Ана акнун ҳамчун барномасози бо таҷриба мо бояд донем, ҳар як чиз бояд линк дошта бошад, ҳар як чиз. Хоб, ки савол аст, ки "It would be great if you could send the word file after the meeting." Okay, I will send to you, no problem. Мо дар Google Drive ҳама чизро уже тайёр кардагӣ. Ман ба он шарте ки ҳозир ин чизро нишон додам, якумин дарси мо дарси шиносоӣ ва инструктаж, яъне ки мо бояд бо ҳамин чизо шинос шавем, бо инструментҳо шинос шавем. Ҳатман баъди дарс шумо мо Google Drive ба ҳамаша ҷобаҷо карда мефисонем, шумо метавонед аллакай аз он истифода баред. Аммо ман мехоҳам, ки шумо зиёдтар ҳам профессионально ҳамин ба ҳамин чиз ҷиддӣ назар диҳед. Хоб, ман ин сайти WAMP, WAMP server. Так, a Windows Web Development Environment. Барои Windows ин чиз тоғри мебиёяд, барое ки баъзе шояд ки Macintosh-шон ҳаст, шояд ки ягон дига чизашон ҳаст, аммо WAMP дар ин ҷо барои Macintosh ҳам хиёлам ба кардагӣ. Ҳозир аз иштирокчии мо ки чӣ намуди вай дорад? Ягон кас Macintosh-шам ҳам, ҳама Windows ми? Дар чат бар нависта метавонед, оё ягон кас Macintosh дорад ё не? Як кас, як нафар хиёлам Macintosh, яъне ки Apple PC ҳам ҳай, PC ҳам Windows зиёди кас хиёлам ба Windows. Хай, барои шахсоне ки чӣ доранд, Apple доранд, Macintosh масалан, ғаёбиам худо хоҳад вай ҳаст. Хош, ҳозир ман бо як чиро ба шумо нишон медиҳам. Мана ин сайт formacinforme.com медароем. Шахсоне ки Macintosh доранд, умуман Apple, яъне ки компютер Apple аст, ҳамин сайт медароедтон, WAMP ҳаминҷа аст, аз ин ҷо метавонед скачать кунед шумо formac.informe.com. Хоб, далее меравем, мебинем инҷаст WAMP сервер ду намуд: 64 бит ва 32 бит. Ин акун сахт детально мерим акун, барое ки шумо шояд ки ин чизо ки бохабар не, шояд ки шумо профессионал не дар ин соҳа. Барои ҳамин ман бояд барои шумо ин чиза фаҳмонам, барое ки ин аллакай ҳамин уроки мо, ҳамин дарси мо аслан барои профессионалою, аммо ҳамчун чайник шумо бояд донед. Хуб, барои фаҳмидани компютери худамо, мисол, 64 бит ми, 32 бит ми, чӣ хел, масалан, ҳамун компютери худамо метавонем, масалан, мои компютер дасти росташа зер кунем, ҳамунҷо свойства мебурод. Вақте ки свойства зер мекунем, ҳамунҷо маълумоти компютери шумо мебурод аллакай. Мана хел, чӣ гунае ки ҳозир дар экрани ман дида истодаед, ҳозир ман шумо ба нишон медиҳам. Мана ана инҷо ба ани ман ба 64 разрядное гуфта нишон дод, яъне ки ҳамин чиз 64 бита гуфтани гап, компютери ман 64 бит будааст. Шумо мехкада ани худатонро дида метавонед. Вақте ки дидид ани шумо 64 бит, метавонед аллакай дар сайт даромада ин 64 бита ё ки 32 битша скачать кунед. Хуш, умедворам, ки барои шумо ҳамин чиз Фаҳмо буд. Агар ягон савол бошад, метавонедтон пурсидон. Дале ба мо чӣ лозим аст? Дале CMS WordPress лозим аст. Барои CMS мо скачать кардан мо бояд худ ба сайти WordPress дароем. Так, барои WordPress даромадан wordpress.org. Ман ҳозир ман экрани худамро бо вай мекунам. Мана wordpress.org and you can see there download, масалан, вай wordpress.org/download. Ман ҳозир метавонам ба шумо вай кунам, дар чат нависам. Мана чат биям парохтам. Дар ин ҷо мо бояд WordPress-ро скачать кунем. Кие наушникаш пайваст шудаги, хиёли ман ба барои ҳамин овози баромад. Хош, вақте ки ба WordPress медароитон, дар ин ҷо WordPress ҳамон чиноне ки ман гуфтам, ин CMS аст. Ин CMS ки дар дунё беҳад машҳур барои сохтани сомона. Бо як бор гуфта мегузарам, дар ин CMS мо на танҳо информатсиони вебсайт сохтем, метавонем сайтҳои корпоративӣ, новостной сайт, сайт-портал, интернет-магазин ҳам ҳатто сохта метавонем дар ин сайт. То есть дар ин CMS, яъне ки CMS гуфтани гап Content Management System гуфтани гап. Система управления сайтом гуфтани гап, яъне система управления сайтом. Бисёртар ин ба мо роли бэкэндро иҷро мекунад. Яъне ки бисёртар ба мо роли бэкэндро мебозад, ҳамчун аллакай части администратор тайёр, части контент менеҷмент тайёр ва ҳоказо ҳоказо. Яъне ки мо аллакай 2 моҳ, 3 моҳ нею 1 моҳ ба месохтагӣ мешавад. Аз он сабаб ки 50% аллакай сайта моя бэкэндаш тайёр аллакай. Мо фақат фронтенда сохта кор мекунем. Яъне ки аз ҳамин сабаб ин чизи беҳтарин аст. Хуш, вақте ки скачать мекунед, скачать кардем, дале ман нишон медиҳам, мисол экрани худама. Так. Вампам скачать кардем. Умуман вамп дар компютери ман аллакай настройка шуда, установка кардагӣ. Хоб, ҳозир куҷо ман так. Ким? Окей. Экрани мана дида истодатом ё неми? Экранетон зум нишон додост, Фирдавс. Анакрон чи? Анакрон? Фақат худи худатон надидося. Ҳозир як дақиқа. Так, анакрон чи? Не. Чизе нишон додост ҳозир? Фақат шумо дидося. А, худам ами? Окей, ҳозир щас. Ман дута экранам ай компютерам ҳозир як дақиқа. Так, ҳозир як дақиқа, як дақиқа. Кунем. Так, ин кани ба як демонстратсия экрана? Мана кор кард. Экранро нишон додосам? Сар, компютертон нишон додос. Да, вампа вақте ки установка мекунем, дар ин Windows-то ванахи худаш вай пайдо мешавад. Папка. Windows-то папка пайдо мешавад. Дар ин ҷо мо бояд дар папкаи 3W, дар папкаи 3W вай мо созим, проекта мо созим. Ким савол дод ми? Не. Ман пурсидам, ба ногу саволшон бошад. Не, ҳозир бисёртар ман гап мезанам, худаш якум урок ҳам хеле камтар скучно мешавад. Ман бисёр гап мезанам, шумо гӯш мекунедтон то он даме ки мақсади корро фаҳмедтон. Баъд аз дуюм урок ҳама каса кор кардана сар мекунем. Ҳатто дар Udemy, Coursera, любой ҷо ҳама хеле як бор инструктаж мефаҳмонад, баъд дарши кор мекунем. Барои ҳамин эҳтиром мекунем, гӯш мекунем, худо хоҳад як чиза мефаҳмем. Так, папкаи нишон дода созед. Дар ин папка мо масалан создать папку мегӯему, масалан мой первый проект ёки my project, масалан, гӯем агар my project dot log, то есть my project нуқта log мегӯем. Log гуфтани гап локальный гуфтани гап. Сайтҳои мо даруни компютери мо месозем ва бо ёрии Apache, яъне ки бо ёрии WAMP мо виртуални аз браузери худамо дида метавонем. Ва оянда вақте ки сайта сохта мешавем, аллакай дарше чӣ тавр сервери парохта мешавам, ман мефаҳмонам аллакай сервери виртуални ба. То есть 3w масалан firdaus.com гӯем агар сайтамо медаромдагишам мефаҳмонам оянди дарсда. Хуб, папкая сохтем. Далее так, ин чиз зарур немоба. Так, только так, так, так. Ама худи зумбиам файлам дода мешудааст. Так. Рабочий столам нишон додасем ба ногу, ҳама дидосем? Не, ҳамон папкатон нишон додас, Фирдавс, это папка пуста. Да, да, папка бошад агар, странно. Чун рабочий стол нишон? Так, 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 так. Ман инҷа ба вақте ки установка мекунем WAMP, ҳозир рабочий столи ман нишон додааст. Так, WAMP установка мекунем, рабочий стол ба мо ба WAMP ярлык пайдо мешавад. Ман ҳозир ман ин тарафа мегирам, шояд ки мумкин дида тонитон. Ана странно кор кардааст ку. Так. Умуман, ҳозир ман худи WAMP ярлыкша нишон медиҳам шумо ба. Так. Рабочий стол ба ярлыки WAMP пайдо мешавад. Ин мана ин ҳозир якта папка мекушому. Нишон медиҳам тогда ҳозир шумо ба. Умуман ҳамин даруни худи WAMP ҳам мана ярликаш ҳаст, шумо дида истодитоми? Так, ин чӣ sharing экран только сета доступ додааст, тамом. Набта ограничение нест ба ногу sharing экран ба? Sharing экран ман шумо полный доступ додиге. Multiple participants can share диге. Странно. Зе доступ надодас ме? Зе restricted гуфтос ме? Мана ку кушода шуд доступ. Мана фақат сета чизи нишон дода метавонӣ, тамом гуфтааст, аммо гарам шудам. Мана вақте ки даруни WAMP медароем, худаш мана ҳамин чиз мо ба пайдо мешавад. Ҳамин чиз рабочий стол мо мана. Дида истодитон, а? Ҳамин ярлик пайдо мешавад ва вақте ки ярлика ду бор зер мекунем, WAMP мо дар мегирад. Тарафи дасти рост поён ба панел ба дар мегирад ва баъди оне ки WAMP дар гирифт, мо метавонем аллакай даруни мани браузер ба дароему localhost нависем, localhost менависем, enter зер мекунем ва мо WAMP мана хел сервер кушода мешавад, яъне ки мани server configuration, Apache version, мисол server software, PHP version, масалан load extension ва ҳоказо ҳоказо. Хуб, аз ин ҷо инструменти, яъне ки лавозимоти лозима барои мо ин чиз чӣ будааст? PHP MyAdmin ва add virtual host. Асоси коре ки мо мекунем ҳамин add virtual host. Хуб, дале мо add virtual host мекунем. Мана инҷа ба аллакай my first, мисол, project dot loc. Dot loc, яъне ки нуқта loc маънои домена мефаҳмонад. Яъне ки ин сейчас, это сейчас внутренний домен. Для нас это как внутренний домен. Ба монанди .com, .tg, .ru, .org, ягон чиза. Аммо мо барое ки даруни компютер бо кор мекунем, ҳамчун компютер ба мо мошини локальный ҳисоб мешавад, барои ҳамин мо бояд .loc кунем. Масалан, my first page or my first project or my project, it doesn't matter. Ин аз худатон вобаста аст, фарқаш не, my project .loc кунида мешавад. Ва поёни ҳамин ба мо якум дафъае ки, масалан, даруни 3W ба сохтем ку папка, бояд ҳамуна дарунаш ба дароем. Мана, ман даромадам, агар эслом бошад, мани my project медароем. Аз инҷо мана боло ба чӣ ҳаст? Адресная строка ҳаст. Мана, боло ба мана local disk s 1 64 3w myproject.loc. Ҳаминҷа медароем, зер кунем, мехоҳем, медарод. Ду бор зер мекунем, мисол, полный выделить мекунем адреса, то есть выделяем адрес, да, и копируем Ctrl C, Ctrl C, копируем и вставляем сюда, то есть дуни сервер ба мана. То есть здесь у нас спрашивают, то есть инҷа пусто, name of the virtual host, название виртуальной хостинга, да, то есть компьютерому, а не компьютерому. Номаш, мисол, myproject.loc, ҳамун папке ки дуни 3W сохтем. Далее, complete absolute path of the virtual host folder. Example, то есть ман худаш example, яъне ки примераша нишон дод. Бояд ҳамихе бояд бошад, то есть это пример. Поэтому ҳамун дуни 3W мо папки my project сохтем, ҳамон адресный строка мегирем ва даруни ман инҷа ба мана ставить мекунем. Чуноне ки шумо дидосед, мондем аллака. And then далее ман инҷо start the creation, то есть начать создание зер мекунем. Мана, инҷа мегӯяд ки the file have been modified, virtual host my project was created. Масалан, мана my project.log was created successfully, то есть ҳамаш нағз, зӯр. Далее мо мегӯяд ки анакнун WAMP-а перезагрузка кардан дар кор мегӯяд. Так, барои WAMP-а перезагрузка кардан ҳозир ман бо экранама share кунам, кани нишон мекардем бо ин. Так, экрани компютера, худи компютера чӣ бо share кардан шуд? Зум ба ман нафаҳмидам чӣ. Так. Умуман, ҳамон чӣ хеле ки гуфтам, ҳозир худи алоҳида именно экрани компютер вайка нашудост. Фирдавс, ман ҳозир бо настройкаша иваз кардам, як бор бо як бори дигар ҳаракат кунед чи. Так. Ҳозирда. Ако худи зум инструмент даромада нашудааст. Чун ман, наоборот, общий доступ додам, share screen. А, общий доступ додед ми? Общий ҳама доступ додам. Так, кани ҳозирда. Не, бо экран нест. Ҳеҷ гап не. Ҳамин дасти рост ба поён ба WAMP ҳаст, дасти рости мишкаи зер мекунем, ҳамонҷа ба худи WAMP-а зер карда, ду бор зер мекунем WAMP-а, ё ки дасти рости мишкаи зер мекунем, ҳамонҷа ба WAMP setting, баъди WAMP setting ҳамонҷанда чиш ҳаст? Кани ва ё ҳам ту як зер кунем, агар restart, яъне ки перезагрузка WAMP мебурад. Баъд аз перезагрузка аллакай ҳамон проекте ки мо сохтем кор ба медарод. Так, баъде ки перезагрузка шуд, мана ман перезагрузка кардам, back to home мегӯям. Так, ҳозир аз худи даруни бова багардем, чӣ канем? Мана back to home. Back to home мегӯем. Мана инҷа ба my project даромад, яъне ки кор ба даромад. Мана my project, мана ман выделить кардам. Мана my project. Зер мекунем, бо мо худи дуни WAMP мо нишон медиҳад. Яъне ки ин маънош ҳамин ки кор мекунад, ё ки баъзан чӣ мекунад? Папкаи холӣ, яъне ки ҳамту blank page нишон медиҳад. Page ҳамин ки пустая страничка, ҳамту странички сафеда нишон медиҳад. Ҳозир яъне бояд зер мезанам баъд аз обновление чӣ мешавад? Мана, то есть blank page, this site cannot be reached. То есть кор кард, мана боло ба адреса мо иваз шуд, мана боло ба чӣ хеле ки дида истодаедтон myproject.log, мана index of, яъне ки кор кард. Маънош ҳамин ки сервер аллакай сайта моя дид, папка моя дид, ҳамаш нақс. Далее анакнун мо бояд чӣ кор кунем? Далее мо бояд WordPress-ро дар папкаи худ настройка кунем. Хуш, мана ин папкамои ман демонстратсия мекунам шумо ба. Мана ин папка, папкаи дида истодитон. Дар ин папка ман бояд WordPress-а чӣ вай кунам, дарорам. Хуб, мана ин WordPress ки мо скачать кардем. Так, кани WordPress? Мана, ман WordPress-а скачать кардам, яъне ки дар ин папка ба ҷо кардаму, ако ина извлечь мегӯем, extract. Так, мана извлечь мекунем, камтар мепоем. То есть мо бояд камтар ба сабр бошем ва ҳамаи чиза як ба як, яъне ки қадам ба қадам бояд донем чӣ хел бояд кор кунем ва чӣ хел бояд кормо профессионально шавад. Барои ки ин дарси мавзӯи мо drag and drop не, ягон вай не, камтар бошад ҳам вақти шумоям мегирад ва ба ин чиз мо бояд профессионально аҳамият диҳем, ҷиддӣ, яъне ки кор кунем. Барои ҳамин вай таҷикский беҳисоби дриминго айко таҷикский чиза мегӯяд, хоҳишҳое ки тоҷико мо хеломон хор рафта пага хезим любой чиз тайёр шуд айко 1 миллион пул сумканда уже айко хелак не. Барои ҳамин камтар заҳмат мекашем, меҳнат мекунем, баъд меҳнатамои аллакай результаташа мебинем. Хош, мана дале папкаро медаром, ҳамин бояд ҳама чизаша мо копия кунем, ҳамин чиза. Ctrl C назад пушо мерем, ман инҷа ба Ctrl V ставка, яъне ки ана загрузка шудааст. Ҳозир экрани шумо баам нишон медиҳад. Мана чӣ хеле ки дидед, ҳамаи файлҳо загрузка шуданд. Яъне ки анаку дале мисол шумо бояд донед, мана ҳамин файлҳо ҳамашон бошад, ҳамин файлҳои дидосед ку, ҳамин файлҳо ҳамаш бошад. Ин файл ба аҳамият наметид, мисол ин меистад дар наша ва инам меистад, ин файле ки папкае ки мо извлечь кардем. Ба мо мана ин чиз лозим аст. Мана ин чизҳо лозим аст. Фаҳмидастем, ҳа? Хуш, ки маро фаҳмида истодааст, метавонед як бор комментарий плюси плюсик моним. Кто нас слушает, кто нас смотрит, кто нас понимает, пожалуйста, оставьте в комментариях плюсики, чтобы я понял, что все в порядке и все идет хорошо. О, отлично, отлично. Спасибо за плюсики. Раҳмат барои плюсҳо, мо хурсанд. Ягон савол ки набошад, ин мефаҳмонад, ки мо ҳамаи мо фаҳмида истодаем. Хуш, далее мо бояд чӣ кор кунем? Мо бояд аллакай ба дар Google Chrome ҳамун кушода мондагӣ будем ку, браузера кушоем, далее инҷа обновить кунем аллакай. Ҳам Google Chrome ба обновление ҳаст. Ана, яъне ки WordPress мо кор кард. Дар ин ҷо саросима намешавем ҳозир. Мана, обновить мекардагӣ бошед, яъне инҷа чӣ дорад? Кругли ёки Ctrl F5 ёки Ctrl F5 зер мекунем. Мана, мана инҷа адресная строка мо кор кардост, myproject.log. Далее аллакай мана ин WordPress ки мо дар даруни проекти мо мондем. Далее акнун мо ба WordPress пеш аз оне ки пурсида истодааст, ки пеш аз оне ки шумо WordPress-ро установка мекунед, яъне ки настройка мекунед, бо кадом забон. So it's up to you, ин аз шумо вобаста аст, which language you need for your project. Кадом забон ки кор мекунед, барои проекти шумо оянда кадом забон лозим аст. Барои ҳамин ин аз шумо вобаста аст. Масалан, англисӣ, русӣ, форсӣ, тоҷикӣ, арабӣ, любой забон инҷа ҳаст. Мана, чӣ хеле ки шумо дида истодед дар экранатон, азарбайҷанӣ, беларусӣ, ҳамаи забонҳо ҳаст умуман. Барои ҳамин WordPress, бо як бор гуфта намонам, ин компания ки аллакай миллиардный компания шудагӣ, бисёр компанияи калон бэкендаш ҳамин бо ёрии WordPress шудагӣ аст. Барои ҳамин ин Content Management System, CMS. Барои ҳамин такрор бояд шавадам, донетон. Хуб, далее хайр, инҷа ман забони ӯзбекӣ ҳам даромадааст. Ин пешравии калон аллакай. Хиёлам ба афсӯс ки забони афсӯс ки ҳозир бинем, кани забони тоҷикӣ ҳам даромадааст ё не. Мо барое ки ҳамин направление ба ҳозир кор карда истодем, забони тоҷикӣ ҳам даровардастем, тоқат мебурад. Мо ҳозир барои CMS-ҳо модулҳои беҳтаринам сохтем барои қабул кардани платёжкаҳо. Ҳа, хай, биёед, ман забони русиша мегирам. Барои комментарий гуфтан ки русский. Ман инҷа масалан забони русия мегӯем. На русский. Продолжить. Вот як дақиқа, як дақиқа. Так, далее забони русӣ шуд. Дар ин ҷо мана камтар меистем. Добро пожаловать. Прежде чем мы начнем, потребуется информация о базе данных. Вот что вам необходимо знать для начала процедуры установки, да? Поэтому, ребятки, саросима намешим. Ҳар як коре ки мекунем, бояд хонем. Ҳар як чиз инструктаж дорад, ҳар як чиз, яъне ки документатсияш аст. Барои ҳамин WordPress барои мо документатсия худашро гуфтост. Прежде чем начать, before you start something or before you go for it, You have to read. Бояд мо хонем, бибинем чӣ гуфтааст, чӣ пурсидааст. Ана инҷа аз мо имя база данных пурсидааст, имя пользователя пурсидааст, пароль база данных, адрес сервер база данных, префикс. Хуш, чуноне ки ҳоли нишон додам, ана инҷо дар экрани шумоям нишон додам Word ё неми? Мана ана кун, мани сервер локальный, сервер локалӣ. Дар инҷа мо бояд база данных, мисол, яъне ки database мегӯянд, на, масалан, database, масалан, ҳамин чиза мо бояд созем аллакай. Хуш, ина ман барои шумо нишон медиҳам, мо бояд чӣ хел база данныха созем. Дар чӣ браузер localhost менависем, сервери мо кушода мешавад, WAMP-амо, ва дар ин ҷо шумо метавонед PHP MyAdmin-ро бинед. Tools, инструменты. Дар ин ҷо PHP MyAdmin аст. PHP MyAdmin дар ҳама ҷо як хел, ҳамин название, ҳамин ном ҳама ҷо як хел. Любой Америка, Европа, любой ҷо, ки ҷое ки набошед, оянда ки шумо специалист шудан хоҳед, ҳамин ном ҳама ҷо ба як хел, яъне ки PHP MyAdmin. Ин PHP MyAdmin барои идора кардани база данных, яъне ки барои идора кардани базаи сайтамо ё ки базаи проектамо ва сохтани база дар ҳамин PHP MyAdmin. Зер мекунем. Хуш, ба мо мана добро пожаловать PHP MyAdmin. Алкай PHP MyAdmin кор кард ва дар ин ҷо пользователь пароль мепурсад, выбор сервер мепурсад, ва барои ҳамин мо ҳеҷ наменависем, ҳеҷ наменависем, ҳеҷ намерасем, барое ки худаш бо автоматикӣ кор мекунад. Шояд ки дар баъзеҳо ягон проблема мешавад, фақат ки ҳамин имя пользователя, username менависед, тамом, ҳамин root, ҳамин root менависед, бас мекунад, ҳамин басанда аст, ҳеҷ чи дигар дар кор не, пароль марол дар кор не. Ин худаш мепурсад, лекин автоматом кор карда мегӯяд. Вперед, зер мекунем. Окей, go ahead. Мана дарси ки рафтем, кушода шуд, PHP MyAdmin кор кард. Мана инҷа моменти зарурии мо барои сохтани база данных мо бояд чиро донем ва чӣ хел кор кунем. Дар ин ҷо инструментҳо ҳаст. Хай, мана пешакӣ ман дар дигар проектҳои локальный ман худам сохта мондагӣ, ин кори худамо база данных ҳаст ва ҳар як база хел таблицаи худаша дорад, таблицаи худаш дорад. Hospital, масалан, мана больница мо барои очират сохтагӣ будем, ҳамин чизо ҳаст. Мана так, для того чтобы создать базу данных, барои сохтани база данных мо бояд ин база данных зер кунем боло ба. Мана ина ман барои шумо ҳозир хушрӯ карда нишон медиҳам. Мана, мана инҷа, мана база данных вақте ки зер кардем, барои мо ана хел вкладка, поле кушода мешавад. Мана имя база данных, мана ин и создать, да. Но дар ин ҷо мо набояд саросима шавед, то есть здесь не надо торопиться, поэтому нужно быть как бы эҳтиётона бояд кор кунем. We have to be carefully, барое ки дар ин ҷо мо бояд чия созем, чун база данных барои веб пейҷо бояд универсальный бошад ва ин универсальности мо ном дорад, яъне ки база данных. Мана инҷа мо бояд UTF 8-ро выбор кунем. UTF 8 барои чӣ? Барои ки мо бояд, мо шояд ки забони кириллия истифода барем, не? Кириллия ҳамин тоҷики, русӣ. Барои ҳамин русию кириллия фақат ҳамин UTF 8 поддержка мекунад. Яъне ки барои база данныхи метод ваяш. Ина charset мегӯяд, барои ҳамон charset. Так, дар ин ҷо так, дар ин ҷо мо бояд UTF 8-ро пеша гирем. Мана UTF 8, UTF 8 General CI. Мана UTF 8 General CI. Okay, and next, далее мо бояд чикор кунем? Номи базаро нависем. Дар ин ҷо саросима намешид, номи баъзи мо хеле ки шумо ба удобно бошад. My project ми ягон ҳамон база данных, ки номи зарурӣ барои ҳамон проектатон, масалан, больница ми, ягон чи буду бало. Умуман, ин фантазия худатон. Инҷо ягон ҳамин юф ҳамин база данных номаш ҳамин хел шавад, не. It's up to you. Зависит от вас, что вы хотите написать. Я вот в моем примере напишу my project. Вот я написал my project. And next нажимаем создать. То есть создать зер мекунем. Так, создать зер кардем, база данных мо сохта шуд. Ҳозир мебинем, мана. My project мана сохта шуд. Хеле ки дидед истодитон. And next we have to go for installation. Так, далее мы идем к установке и настройке WordPress, да? Так, нажимаем вперед. И здесь мы напишем имя базы данных. То есть, ҳамон база данных, ки мо сохтем ҳозир, дар ин ҷо менависем. Мана, так как у нас спрашивает имя базы данных. Чунон ки аз мо пурсида истодааст, номи базаи данных. То есть, the name of database. My project. And the next, дальше имя пользователя. Так как имя пользователя дар ҳама ҷо дар локальный компьютер ин дефолтный аст, яъне заводской номаш root мебошад. Дар ин ҷо root менависем. Пароль. We don't need the password. Мо пароль зарур нест. Нам не нужно пароль. And the server name, номи сервери мо ҳама вақт localhost мешавад. Так как у нас сервер локальный, и поэтому мы должны написать localhost. То есть, чуноне ки мо дар компютери худамон кор карда созем ва компютери мо мошини локалӣ ҳисоб мешавад, барои ҳамин мо бояд дар ин ҷо localhost нависем. And next, we don't need the prefix. Prefix дар кор мо ва ин чиз мо зарурият надорад ва кнопки отправить-ро зер мекунем. And все в порядке, all is good, то есть ҳамаш нақс қабул кард. Вы успешно прошли эту часть установки. WordPress теперь может подключиться к нашей базе данных, если вы готовы как бы к работе, да? Пришло время. Ба мо мегӯяд, ки WordPress аллакай установка карда шуд, ҳамаш нақс, ҳамаш зӯр ва метавонед аллакай давом диҳед. Запустить установку. Run the installation. Okay, let's start. Okay, it's okay. Ҳамаш в порядке, ҳамаш зӯр. Название сайта. То есть здесь нужно подбирать заголовки сайта. То есть номи сайт, масалан, мой первый проект, например, по или мой первый проект, сайт, например, о компании, например, какой-то компании, да? Далее, имя пользователя. То есть это уже другая. То есть инҷо уже дигар нома мепурсад, номи root не, ина аралаш накунед, имя пользователя для входа, то есть для доступа к админке. То есть имя, яъне ки нома барои даромадан ба панел управления пурсида истодааст ва мо бояд дар ин ҷо ягон хел ном гузорем. Масалан, ман бештар ҳамин админ админро истифода мебарам. Шумо хоҳед номи худтон, номам мисол Фирдавс, ёки админ, мисол Фирдавс шуд. Дар ин ҷо, масалан, худаш автоматом парол медиҳад, пароль генерированный, яъне ки парол гуфтани гап ҳамин шрифт, тоҷикӣ ба шрифт ми, шрифт ми, ҳуруф ми, чӣ мешуд парол, айсан биромад. Умуман ин зарурият надорад. Ҳамин дар ин ҷо пароля мемонем ё ки худаш автоматан бо тарзи автоматикӣ парол медиҳад. Ҳамун автоматикиш беҳтар. Ин ягон блокнот ба сохранить карда мемонем, беҳтар мешавад. Ва ҳамчун имя пользователя ба ягон блокнот сохранить карда мемонем. Далее ваш email. My name is firi@gmail.com. Шумо метавонед имейлтонро дар ин ҷо дароред. Хош, далее видимость для поисковых систем. Так как у нас WordPress уже автоматизирован и как бы под поисковых систем Google, Яндекс, там другие поисковые системы, другие движки поисковых систем, да, то есть все уже адаптирован под поисковых систем. Поэтому WordPress у нас спрашивает видимость для поисковых систем. То есть мепурсид, ки разрешение тимид, яъне ки иҷоза диҳем, ки сайтта поисковый система ва умуман интернет қувват бинад. Барои ҳамин ҳозираш ба не, чуноне ки мо дар локальный кор карда истодем, метавонем галочка монем, метавонем намонем. Хай, дар фурсати ман, дар ҳолати ман, ман намемонам, шумоам намонед. Ин зарурият надорад, барое ки оянда агар шумо сахт ҳамин private ягон кор мекунам, то есть все как бы скрытно, ягон ту рус када то як сайта publish кардана, то як вай кардана, агар сервер ба кор кунед, сервери виртуалии хостинг аллакай интернет ба, ҳамон вақт ин кора кунед, мешавад. А так зарурият надорад. And next, ман пароля копия кардам. Установить WordPress. Окей, ура, кор кард, WordPress мо кор кард, поздравляем. WordPress установлен, желаем успешной работе, да? То есть работы, да, успешной работы. Поэтому далее имя пользователя Фирдавс и пароль. То есть здесь уже скрывается для защиты, да. Чуноне ки мо уже пароля сохранить кардем, мо метавонем зер кунем «Войти». Хош, «Войти» мегӯем, дар ин ҷо аллакай аз мо номи администраторро мепурсад. Ман сохранить кардам, Фирдавс, мана. Запомнить. Запомнить кунем беҳтар, ҳар боре ки мо медорем, дуюм дафъа аллакай наменависем логин, пароль, барои вақта моя чӣ кардан, кӯтоҳ кардан, вақта бекор сарф накардан. Войти and вуаля. То есть мана все. Как бы ҳамаш тайёр аллакай. Консоль, то есть панель управления CMS у нас уже все готово, все уже как бы, так скажем, работает, да? Тут есть настройка, настройка экрана. Дар ин ҷо ба мо инструмент нишон медиҳад, настройка экрана. Здесь мы можем как бы настроить свой экран, вот эти информации, да, например, «Добро пожаловать», «Быстрый черновик», «Активность», «На виду», да. Эти все настройки нам не нужны, то есть просто ин вақта моя мегирад, ҳушамои банд мекунад. Барои ҳамин ман зиёд дӯст намедорам ина, хушта мемонам. Ин чизо барои мо ягон зарурият надорад, ҳозираш ба ягон зарур не. Хош, консоль тайёр шуд. Умуман ҳозир WordPress кати мо ҳозир шинос мешавем. Мисол, мана главное, там обновление, тут можно нажимать. У нас обновление уже есть, записи, да? Записей тоже нет. Добавить запись, здесь есть кнопка, где можно добавить запись. Да, запись аж не залка. Здесь рубрики, да. Рубрика большинством WordPress сам адаптирован под как бы новостных порталов, новостных, поэтому у них тут рубрика. Вы можете поменять или просто можете добавить там название как категории. То есть рубрика — это и есть категория. Тут не надо как бы париться, не надо там думать или сюда на корне и рубрика туда-сюда. Поэтому здесь это ничего тут страшного. Просто можно добавить свою как бы категорию, да. Метки. То есть метки — это как бы та информация, которую мы будем добавить, да, в будущем. Будет ли для этой информации какие-нибудь метки, да, например, спорт, про какой-нибудь спорт, баскетбол, да. Здесь мы как бы добавляем метки там, мяч, там имя баскетболиста какого-то, да. То есть метки нам помогают для развития нашего блога или развития нашей статьи. То есть поисковых ресурсов Google и Яндекс будет как бы удобно найти вас или вашу статью, да. Далее медиафайл. Здесь у нас как бы библиотека медиафайлов, то есть в будущем здесь будут наши информации храниться, фотографии, там, видео, файлы. Мы вот сейчас, да, недавно уже установили WordPress, поэтому у нас ничего еще толком нету, да. Далее у нас добавить новый медиафайл. С помощью этого инструмента мы можем как бы добавить какую-нибудь фотографию, или, там, изображение, какое-нибудь, там, не знаю, любой там вещь, которая связана с файлом, да, например, вот, можно просто покажу сразу. Вот, наш медиафайл добавился, и мы можем проверить на библиотеке нашего медиафайла. Вот. Работает, работает, все в порядке. Так, далее, страницы. Вот здесь уже как бы мы должны быть очень, как бы, как это говорится, то есть страница очень, то есть этот инструмент, этот панель очень нам важна, и мы должны быть вот здесь очень аккуратным, то есть аккуратным, да, то есть здесь создаются основные страницы нашего сайта в будущем, да, поэтому здесь мы должны быть еще посерьезнее работать, и тут мы должны быть аккуратным, да. Давайте напишу или добавлю там первую нашу страницу. Так, здесь можно добавить, например, главная страница. Главное, да? А здесь контент будет в будущем, да? Еще ничего, то есть все, нет информации, да, так скажем. Еще, да, на данный момент. Так как сейчас данный этап у нас этап ознакомления, поэтому не будем так нервничать. Так, дальше. Вот, страничка наша добавлена. Здесь есть инструмент «Внешний вид», где, с помощью которого мы можем добавить нашу, как бы, фронтенд части нашего дизайна сайта, да? То есть дизайн нашего сайта, где мы можем делать дизайн нашего сайта. А далее здесь есть настройки, виджеты, меню и редактор, да? То есть редактор, да? И здесь есть настройки, но это вам еще не очень-то важны. Самое главное, то, что я вам назвал, перечислил, вот эти функции вам первые необходимые инструменты для вас, для того, чтобы создать ваш сайт. Далее у нас есть плагины, да, этот инструмент тоже нам нужен, инструменты тоже, то есть в будущем. Поэтому чтобы не добавлю в нашу инструкцию, Так. Так, работа с, то есть core бо плагин гейма. Так. Database, да. Так, давайте перейдем к консоль и проверим наш сайт в каком состоянии, да, на данный момент. То есть все у нас пусто, ничего нет. То есть ҳолати сайта мо як бор аз рӯи назар мегузаронем. Ва мебинем, ки сайти мо дар кадом ҳолат қарор дорад. Дар он ҳолате ки ҳоли мо ҳеҷ чӣ насохтем ва шумо чӣ хеле ки дида истодтон, ҳозираш ҳеҷ чӣ нест дар сайти мо, фақат blank page, то есть пустая страничка, просто и холӣ, варақи холӣ. То есть, как вы видите, мой первый проект сайта компании, да? Так, анакун, дӯстони азиз, ин асосан аввалин дарсе, ки мо бояд бо инструментҳо, умуман бо пеш аз оне ки як сайта сар мекунем, бо ҳамаи инструментҳои сохтани сайт шинос шавем буд. Ва барои ҳамин ин буд мавзӯи имрӯзаи мо, асосан шиносоӣ, ва худо хоҳад, дар дарси оянда аллакай сохтани дарси сар мекунем. Ҳозир мегузарем ба саволу ҷавоб ва барои омода кардани компютери худ, яъне ки для того, чтобы уже подготовить свой компьютер, установить там сервера локальные, скачать WordPress, да, и то есть подготовить свой компьютер к работе с созданием сайта, да. Ва барои ҳамин мо бояд аллакай компютери худамон тайёр кунем, ҳамаша ҷобаҷо кунем, барномаҳоя бояд настройка карда, установка карда, тайёр камонем ва аллакай дарси оянда бояд мо сохтани сомонаe сар кунем. Барои ҳамин дар чат якта якта навистон, ким ози скачать кард, ким накард, ё ки ман аллакай ин чиза савол ҷавоб умуман кунем ва натонистагиҳо ман ҳозир Google Drive ба ҳамаша тайёр мекунаму Мадина буча мепартом, Мадина буча поштои шумо ба ҳамаша мепартом. Ва гуфта намонам, мо куратор дорем. Куратор шахси масъул аз коргоҳи мо, ҳар яки шумоя пурсида меистанд. Ягон саволотон бошад, шумоам пурсида метавонед дар давоми ҳамин рӯзҳо, дар он тӯле ки мо бо шумо ҳамкорӣ мекунем, дар ҳамин тӯли як ҳафта. Ва куратори мо, яъне ки як шахси масъул, шуморо идора карда меистанд, пурсида меистанд, вазифаҳоро проверка карда меистанд. Барои ҳамин аз шумо кам-кам вазифаҳоро талаб мекунанд. Барои ҳамин шумо бояд бохабар бошед, чун мо мехоҳем, ки аз ҳамин мавзӯе, ки мо барои шумо ёд медиҳем, аз ҳамин дарсе, ки мо шумо ба ёд медиҳем, як ҳамин дарси мо шавқовартар шаваду як чи худаша тиҳад, як результати худаша тиҳад. Барои ҳамин, дӯстони азиз, барои ҳамин ҷиддитар кор мекунем, ҳаракат мекунем, ҳамин мавзӯе, ки мо барои шумо ёд додастем, хонем ва корбарӣ кунем. Иншоалло, ин чиз барои маву шумо дар оянда беҳад ёрдами калони худо мерасонад. Хош, ягон савол бошад, сар кардем. Фирдавс, ман мехостам, ки ҳамун нафароне, ки ҳозир иштирокчии ҳамин барнома ҳастанд, электронни почтаи худро бевосита дар чат барнависед. Хоҳиш мекунам, дуюм маротиба пурсида истодам, то ин ки ман ин чизро ба Фирдавс мефисонам. Фирдавс он нафаре, ки куратор мешавад, бояд ки он нафар ягон Google Drive кушояд ва дар он ҷо ҳама материалҳое, ки шумо ҳозир гуфта гузаштед, ва материалҳо вобаста ба веб дизайн, яъне ки 6 рӯзе, ки мо мегузаронем, худо хоҳад, ҳамаи он материалҳои дар ҳамон Google Drive ҷо кунад ва он нафароне, ки иштирокчии барнома мебошанд, аз он ҷо бевосита дастрас карда метавонанд. Дар ин ҷо Мирсобит Собитов савол доранд. Собитҷон, шумо микрофонатонро unmute кунам ё ки чӣ кор мегӯед худатон? Ман худам метавонам. Фирдавско, мо ҳозир веб ва WAMP сервисы скачать кардам. Установить кунам, а? Yes. Сони WordPress гирифтам, ин як намуди ва compress омад, zip. Yes, ин чиз zip file compress. Okay, go ahead. Баъд ба диски C як файл кушома, my project як намуди. Чек кун, чек кун, диски C танда худаш WAMP 64 гуфтаги папка уже ҳаст аллакай automatically. WAMP худаш установка накардиам оливе. The first, what you need, you have to install the WAMP server, then you have to go to your C disk hard drive. Okay. Inside the WAMP service, there is a file, right? You have to open. Yes. Okay, new folder. Okay. You have to extract the zip file, okay? Ah, okay. Let me do that first then. Во ки чӣ савол дорад, дӯстои азиз? Боз як бор гуфта намонам, ҳамае ки барое ки шахсоне ки маъқул аст, фаҳмиданд, моя дида истоданд, плюс плюс монед, барое ки инам як барои манам мотиватсия метиҳад, шумо киди бо дар оянда бисёртар кор кардан. Мақсад хе шах набошем, не хе. Ногуфта намонам, мақсади асосии ин барнома, яъне ки дар натиҷа, Фирдавс, натиҷаи ин барнома мешавад ҳар як нафаре ки дар ин ҷо иштирокчӣ мебошад, дар тӯли 6 рӯз чӣ тавр вебсайтро сохтанро ёд мегирад ва дар охир ҳамчун натиҷа шумо бояд ки як вебсайтро чӣ кор кунед, презентатсияшро нишон диҳед ва интихоб карда мешавад беҳтарин. Хай, мебинем, мумкин ки результативность будет самый лучший сайт, и будем смотреть на контент сайт, вообще для чего предназначен данный сайт: для решения какой-то определенной проблемы, для продвижения вашего бизнеса или в свете сегодняшних ситуаций с ковидом, может быть, разрешение проблемы с ковидом. Было бы отлично, если по завершении данного курса каждый уже был с готовым сайтом, презентовал. Яъне ки баъди 6 рӯз я кураторе ки шуморо вай мекунанд, назорат мекунанд, он нафар шумо вақт медиҳанд. Фирдавс, ман тӯри гуфта истодам, ва баъд чанд вақт, як ҳафта, намедонам чанд вақт дода мешавад, шумо бояд ки презентатсияи сайти худро ба мо нишон дода бошед. Агар боз як чизи бо нағз, шахсе ки, худо хоҳад, ҳамин дарси курси моро тамом мекунанд, аз тарафи мо боз поддержка ҳаст барои серв кардани, яъне ки пешниҳод кардани домену хостинг ёрдам мекунем, ки то он ки ҳамун сайти шумоя ҳама бинанд, фақат худатон даруни компютератон бинею. Ҳамин чизам аз фикратон набароред, аз ёдатон. Барои ҳамин ҳаракат кунед, ки як чизи нағза ёд гиред, иншоалло. Аку ман медонам, ҳамин бисёр мо ҳамин чиз ба кор кардагӣ, чизи бепул қадр надорад. Ҳамин дарсое ки мо гузаштастем, бепул аст, аммо ҳамин чиза қадр кунтон, барое ки ин дарсҳо дар дигар давлатҳо беҳад қимат меистанд, калон калон пул. Барои ҳамин ин як шумо ба фурсати нағз, вақти зур аст, ки иншоалло ҳамин чиз шумо ба як гала барои пешравитон ёрдам мекунад, кӯмак мекунад. Барои ҳамин вақти моям ҳурмат кунедтон, баъд вақти худатонам ҳурмат кунедтон, беҳтар мешавад. Баъзкон бо якта савол буд. Вақте ки ман ҳозир установка кардам, ин гуфтааст, ки iexplore.exe Internet Explorer will be used as browser by Собиҷон, як бор скринатон share кунед, шумо метавонед. Ма вай киди даромдаги гапи росташ телефон кади. Okay. Okay, let me see. It's kind of like this. Okay, what it says? It says iExplorer.exe Internet Explorer will be used as browser by WAMP service. Do you want to choose another browser installed on your system? No, it's okay. Yeah. Click on yes. It's gonna download the browser. Ah, okay. So you can change the browser. Google Chrome выбор кун. You can change the browser. Ҳамун файл назад куну, назад кун, Google Chrome ё. Okay, cancel. I can say no because I do have Google Chrome though. Oh, it's okay. Click on it. It Ок, да, ҳамунҷо выбор кун Explorer. Okay. Google Chrome. Open. Ah. To Windows XP use коси ту? Аҳа, Windows. Окей. Дорогие друзья, дорогие наши участники, дӯстони азизе, ки дар дарси мо иштирок карда истоданд, барои хотирҷамъии мо плюс плюс монед, то ки мо фаҳмем, ки ҳама актив ҳастанд, ҳама иштирок доранд. Шояд баъзео хобашон бурд, баъзео ягон. Плюс монем, плюс монем, бачаҳо. Okay, I see, I see. That's great. Як кас, ду кас, се кас, чор кас, панҷ нафар плюсик мондан. Мондагиҳо чӣ? Мана шашум кас. Шаш нафар плюсик монданд. Ҳамагӣ мо чанд нафар иштирок карда истодем? Ҳамагӣ дар ин ҷо 7 нафар, 1 нафар, яъне ки зану шавҳар иштирок карда истоданд, яъне ки 8 нафар. Мову шумо киди 8 нафар. На, 6 нафар, значит, участников. Фирдавс, мову шумо киди 9 нафар. Ман ҳар ду мо ҳисоб накардам. Агар 7 нафар ҳисоб кунем, 1 нафар бо зану шавҳар, 8 нафар. Онҳо гуфтанд, ки записро тамошо мекунанд ва ҳафтаи оянда ба дарси оянда ҳамроҳ мешаванд. Албатта, 2 нафар рафтанд. Окей, окей, окей. Амин ҳаракат кардан дар кор нафарое ки ҳатман ҳамин ҷиддӣ ҳамин дарси мо иштирок мекардагӣ бояд иштирок кунед. Ин хел не ки записа сони тамошо мекунам гуфта. Ҳаракат мекунем, иштирок кунем, ин чиз фоидаи беҳад калон дорад. Барои ки моям вақтамо нест, агар ҳамчиш бигиред, агар не ки мо барои шумо ҳаракат кардастем ки ҳамин чиза ёд тим гуфта. Мақсад ҳама ёд гирад, як пешравӣ шавад, ки ҳамин ҳама бекор намонад. Ақаллан хона шита фрилансер шавад, дар оянда ягон проектҳо гирифта кор кунад, ҳадди ақал 1000 сомон, 2000 сомон кор карда мешавад, дӯстони азиз. Барои ҳамин вақти ҳама мо ҳозир кам аст, аммо ҳаракат кунем ки ҳамин иштирок кунем. Фирдавско. Окей. Вақте ки ҳозир ман установка кардам, инҷа гуфтааст ки system error, the code execution cannot proceed because MSVCRS was not found. Reinstalling the program may fix this problem. I have to reinstall it again. I don't, I'm not sure why it says so. Яъне ту Windows XP чанд? Windows чанд? Windows да. Windows да бошад 64-ша скачать кун. Ту чанд скачать кардӣ? Ман 64 скачать кардам. 64 скачать кардӣ, значит драйверат нест аст. Драйвери чӣ нест? Драйвер то ман мегӯям. Компютер ҳаминам неки назар бигиртан нагу, компютера пурра бояд драйверош установка шудагӣ бошад. Так, параметри программи, так. Ман ҳозир мегӯям номи драйвера, ҳамуна бояд ту установка кунӣ. Visual. Так, номи драйвер Microsoft Visual Studio 2005 то 2016 скачать кардан накор. Ин драйвер де? Бояд ҳамин драйверата обновить ка установка кунӣ, баъд сони вам полный нақс кор мекунад пурра. Microsoft Visual Microsoft Visual Studio Drivers from 2005 to 2016 масалан. Дигарон чӣ савол доранд? Дигар иштирокчиёни дарси имрӯзии мо метавонед ба 1000 савол диҳед, метавонед дар поён нестед. Масъалаи вамп установкаи шумо бо чӣ хел шудааст? Аллакай установка шудми ё ки дигар намуди сервера уже установка кардагими шумо? Шумо метавонед бевосита бо микрофони худ, агар нахоҳед ки мо шуморо бинем, яъне ки видеоро гирон кардан зарур нест, микрофон бо микрофон, яъне ки саволи худро дода метавонед бевосита. Савол доред? Ман дар ин ҷо номи шуморо иваз карда истодам. Нафароне ки номи худро доданд, раҳмат. Ба фикрам ҳозир ҳама ному насаб дорад дар чат. Visual Studio 2019 мешавад мегуфтося. Вай, ман гуфтост ки ду хел программа ҳайде. Microsoft Visual Studio ин драйвер ман гуфтост ки. То есть бо як чиз ҳай, вай Visual Studio ва программа барои сохтани барнома, вай дига чиз алка. Ҳозир ман шумо ба ссылкаша мепатом барои ҳамин драйвератон, агар набошад ҳамин чиза установка мекунед. Установочныш бошад, файл кади мепатоед, ме зум кади мешавад ку Фирдавс? Зум кади ҳозир. Не, ман анда нест установочный, ман ссылкаша мепатом. Нағз мешавад Фирдавско. Сайти Microsoft. Собиҷон, Америка чӣ хел? Америка саҳар ҳозир. Инҷиме? Like соатамо 4 саат. Хо мерида. Молодец, молодец. Агар илм мегирам гуфта. Парвиз. Сатои шумо нағз меохад, инҷиме? Мана ман ссылкаша ба ҳамагон парохтам. Шахсоне ки надоранд, метавонанд аз ин ҷо скачать кунанд. Баъд соати мувофиқе ки ҳамаи шумо метавонедтон иштирок кунед, соате ки ҳамиро сар кардем, барои ҳамаи шумо мувофиқ аст? Агар мувофиқ бошад, намедонам, плюс мемонедтон ё ҳам мегӯедтон, микрофонтон даргиронда, чӣ хеле ки шумо нақс. Хуб, дӯстони азиз, бо як бор таъкид мекунам, шахсоне ки WAMP установка мекунед, бояд як бор гуфта мегузарам, дар компютери худ бинед, мои компютер бимеред, дасти рости мишкаи зер мекунед, свойства, дар ҳамон ҷо разряди компютератон нишон медиҳад, 64 бита ё ки 32 бита. Агар 64 бошад, 64 WAMP скачать мекунед, ё 32 бошад, 36 скачать мекунед. Ва дале ҳамин драйвератонро бинед. Драйверҳои ҳамин асосан WAMP кадом драйвер ба кор мекунад? Ҳамун Microsoft Visual Studio аз 2005 то 2016 бошад, кор кардан мегирад, худо хоҳад. Аку бисёри компютерое ки Тоҷикистон мебиёд, ҳамин драйверҳо нест. Ё ки аз магазин мехаридтон, ҳамун драйверош нест. Ҳисоби ки ку ҳама программист неку, бисёр чиза магазин зада наметиҳад. Неки ҳамун чиз бояд шавад дар ин компютер ба. Ягон савол бошад, титон савол. Савол ҳаст, дӯстон? Савол буд шахсан барои он ки мо ин проектро как бы strategic programming, яъне ки дар асоси strategic programming карда истодем. Мо хеле муфид аст донем ки барои чӣ ҳар як нафаре ки ҳозир иштирок карда истоданд, дар ин тренингҳо иштирок карда истоданд. Албатта ман медонам, шумо дар анкета навистед, вале мехостам ки боз нафаре ки фикри худро баён кардан мехоҳад, оиди барои чӣ дар ин тренингҳо иштирок карда истодааст ва умуман ҳамин вебсайт дар оянда чӣ хеле карда истифода мебаред, дар оянда барои мо хеле муфид аст. Мехостам нафаре аз шумоён ягон фикру дархости худро гӯяд оиди ин масъала. Мадина буча, сони як бор мо фейсбукиам пост кардан дар ки мо аллакай дарсро оғоз кардем, барое ки қариб 30 нафар регистрация кардаги буданд, ҳамин ми? Он нафарое ки регистрация шудаанд, тоҷик гуфта намехоҳам, худам тоҷик. Шояд ки регистрация мекунану, лекин баъд аз он телефона намебардоранд, ё ин ки ягон сабабҳои дигар ки мухталиф ки, ё ин ки корашон мебарояд. Хеле ки шумо медонед, бесплатно сыр мегӯяну иштирок намекунанд. Барои ҳамин он нафаре ки дар кор аст, имрӯз даромад, иштирок кард, барои худаш гирифт он чизе ки дар кор аст. Барои мо ҳамон фейсбук бо як тамту пост кунем ки уже дарсро оғоз кардем, соатҳои фалон фалон шудааст, иштирок накардагиҳо ё аз хотираш баромадагиҳо боз як бор дигар поштаҳошонро проверка кунанд, аз ваи хабарҳои нави мо ва шуда истанд, гуфта як бор кадан дар кор мо вай ку талка мо ҳам беку. Малаш. Одамо пурсиданд ки дарси оянда фардо. Албатта дарси оянда худо хоҳад фардо мешавад соати 2. Хоҳишмандам ки ба фикрам имрӯз иштирокчиҳо ягонташон дер кардагиашон, не? Хоҳишмандам Фирдавс дер нашавад. Фардо соати 2 сар мекунем, ягон дар календар нависта мемонед ме? Шумо одами серкор, коротон бисёр. Так, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе буд дарси мо, баъд рӯзи шанбе, панҷшанбе, ҷумъа, имрӯз чоршанбе. Имрӯз чоршанбе. Чоршанбе, панҷшанбе, ҷумъа, соати 2, 2 то 3:30. Окей, окей, всё, гап нест. Хуб, ман ҳашт нафара имейлша гирифтам, дар даст дорам ҳозир. Барои ҳамагон, вақте ки ин записьро ман загрузить мекунам ба компютерам, худо хоҳад, меписонам. Ва агар саволтон, савол надошта бошедтон, имрӯзина дарс ба раҳмат. Ташаккур ба Фирдавс ва ташаккур ба он нафароне, ки имрӯз иштирок карданд. Ва Фирдавс, шумо ягон домашнее задание метиҳед ё ин ки чӣ хеле то фардое? Ана ҳамин домашнее задание, ҳамин рӯз ки ҳамаш рӯз гузаштем ку, ҳамин шиносое кардем. Ҳамин чиз домашнее задание, алка WAMP а установка мекунем, WordPress установка мекунем. Ҳозир бо агар записаш шавад, бо записашам мефисонем. То пагоҳа тайёр шаванд, ин вақти як соат, 2 соат вақтона мегирад, тамом. Дальше метавонед бо апи зиндагӣ шавед. Фирдавскому драйвере вай кун бо. Ссылкаша фисондам ку. Линкаш. Дуни чат ба. Чатам. Нашавад, ҳозир драйверои ман ҷамъ мекунаму интернет кардим, ҳам Google Drive мепартам, ҳамҷо шояд скачать карда вайка тонитам, бо истифода буда тонитам. Инҷо пурсиданд, ки оё соати 1 ба сар кунем мешавад ё не? Не, 1 ба намешавад. Як вақти обед бо ҳам вақти миёни рӯз ки ҳай салка вай қиин. Хуб, набошад, фардо соати 2. Саволо доретон, иштироккунандагон? Ба фикрам, не. Раҳмат, раҳмат, Камолиддин, гап нест шумо ба дарс. Инҷо раҳмат баён карда истодам. Як бори дигар, Фароғат пурсида истоданд, як бори дигар чӣ хеле WAMP ро установка карданро нишон медодед? Фароғат, насибатон чист? Ту ман номатонро дар инҷо дигаргун кунам, мехостам насиби худро дар инҷо нависед. Аммо установки WAMP нишон медиҳед, Фирдавс. Окей, чӣ хеле ки гуфтем, WAMP сервер сайташа медароем, гуфтем. WAMP сервер ба даромадем. Ҳозир экрани мана нишон додосан? Не. Нишон додост, загрузка шудааст. WAMP сервер. Шуд, нишон дод. Мана. Ана кун инҷа ҳамун чӣ хеле кори гуфтам, 64 ё 32 ҳаст. Скачать мекунем, ҳамин чиз скачать мешавад. Вақте ки скачать мешавад, ҳамон худаш даруни загрузка ба файл, мана ин download ки шуд, мана ин дуни ҳаминҷо пайдо мешавад, дуни вейтон ба. Показать место мегӯем, медароем, худаш ҳам WAMP. Ду бор кнопкаи зер мекунем, мебурад установка. Ҳамунҷо ба ҳамун хел дигар программа установка кунед, далее, далее гуфта рафта мегирад, тамом. Ман бо шумо бо инструктаж оли Google Drive ҳамаша ғум мекуниму набошад, драйверош киди. Инструктаж ҳамунҷо ба мепартоем, баъд мана ба ҳазор бо кор кардан мегиритон. Ҳозир видео куҷо мебурад? Фейсбук мебурад? Не, ба фикрам, баъзе нафаро камтар хоҳиш карда истоданд, ки дар Фейсбук набарояд. Мо бояд ки инро ба инобат гирем. Ман не, записи ми видео дарсамо. Фаҳмидам, ҳамун агар ҳама розӣ бошанд, мемонем, не агар розигӣ баён кунанд, агар. Ҳеҷ проблемаш нест. Ҳозир Фейсбук баромаданаш ҳам проблемаш нест, чунки инҷа ҳозир бисёртар афти муаллима нишон медиҳад, ҳамон дигарро ягон хел зарараш ҳам нест. Наоборот, бо Фейсбук патоем фоидааш ҳам ҳаст, ки дигарро ҳам аз ин чиз бохабар мешаванд, мебинанд, мотиватсия мешавад, ки мана ҳамин хел кас дарс ба иштирок кардааст, худашон ба як эътиқод мешавад, як тарбия мешавад. Набошад, ин записи ман аввал як бор, имконият шавад, агар ҳамао мефисонам почта ва сони аз дафъаи оянда, аз фардо, худо live мекунем ва нафароне ки, яъне ки прямой трансляция хуш мешудагӣ доштан, непосредственно аз Фейсбук қошта метавонанд. Шумо метавонед видеои худро просто вай карда монед, агар мехоҳед, ки шуморо дар Фейсбук бибинанд. Окей. Хайр, гуфти Фирдавс, ки бисёри вақт фақат, яъне ки экрани Фирдавс ва худи Фирдавс ва ман вақте ки гап мезанам намоён мешавем. Дар инҷо, яъне ки иштирокчиҳо дар бэкграунд мемонанд. No worries. No worries. Хуб, дӯстони азиз, агар ягон саволтон набошад, мана бо Зафар плюсик мондиам, ҳамаш нағзта. Худо хоҳад, дар дарсҳои оянда боз вомехӯрем. Мо ба шумо Google Drive кати бо информатсия мепартоем, чизои заруриро, ва дар дарсҳои оянда боз вомехӯрем. Ва як гуфтанӣ дорам: мо ҳозир соати 5 ба дар Facebook прямая трансляция дорем. Оди how score 105, how score more than 100 on TOEFL. Агар шумо хоҳед, ки дар TOEFL, яъне ки муваффақ бошед, метавонед дар Facebook саҳифаи мо даромада бошед ва дар ин вай маҳфил иштирок кунед. Шод мешем шуморо дидам. Ҳазор раҳмат, Фирдавс, барои бурдани дарс, раҳмат барои иштирокчиҳо ва то боздиди оянда, фардо соати 2. Дар паноҳи Худо бошед. Худо ҳофиз. Ҳама дар паноҳи Худо. Хоб, саломат бошад, то рӯзи дидори оянда. Ман видео албатта, худо хоҳад, мефисонам запись. Хоб, фароғат плюс мондан. Хоб, раҳмат. Раҳмат, Фирдавс. Хоб, хоб. Хайр, хоб мерафтиду, хобои хуш.